ба диққати шаҳрвандон мерасонем ки дар маҳаллаи якум ошинои якуми тарабхонаи муждаи васт рӯҳшинос доктор маҳмуд кабирӣ табобати касалиҳои гуногунро ба роҳ мондааст. доктор маҳмуд кабирӣ аъзои ассотсиатсияи байналмилалии суфизм, парапсихологҳои Русия, асосзори неосуфизми илмӣ ва фарҳанги тиб, кашшофи табобат, бо радиобарнома, бо назораи исми худо, бо иттилоот, бо нерӯ, бо таҳлили равонии услуби шарқӣ, бо ҷарроҳии рӯҳӣ ва бо машқҳои рӯҳии соликӣ. муносибати нав ба табобат ва диди муосир дар тиб доктор маҳмуд кабирро имкон медиҳад ки ташхиси дуруст монда қариб ҳама намуди беморонро бо амри худои меҳрубон шифо бахшад. ташхис аз пурсиши таҳлилӣ пӯст, нохун, даҳон, забон, чеҳра, гӯш, мӯй, панҷа, кафи пой, овоз, сухангӯӣ, набз, чашм, нигоҳ, сурат, ҳусни хат, майдони электромагнитии одам, фаросати мӯъминӣ ва ғайра гузошта мешавад. нуре ки аз вуҷуди поки парвардигор аст. шумо ба бемории худ танҳо нестед ва шумо метавонед бо ҳамроҳии мо ба он нуре ки манбаи шифову солимӣ ҳаст пайваст шавед ва саломатии худро барқарор созед. биёед ҳамроҳ ҷӯёи ҳикмати гумгаштаи худ бигардем. дар табобат ба ғайр аз тарсҳои нави табобат, сӯзанпизишкӣ, гиёҳшифоӣ, парҳезшифоӣ, тибби халқҳои олам, тибби динӣ ва дорушифоӣ истифода бурда мешавад. ба мо ба олами тиб дароед ва шумо дигар хоҳед шуд.